маданияти шаҳрнишинӣ. истифодаи дуруст аз хизматрасонии воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ. яке аз масъалаҳои муҳими ҳаёти шаҳрдорӣ таъмини сокинони пойтахт бо нақлиёти мусофирбари ҷамъиятӣ мебошад, ки хушбахтона аз ҷониби шаҳрдорӣ ҳалли худро ёфтааст. аз ҷониби дигар, маданияти истифода аз хизматрасонии воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, автобус ва троллейбусҳо масъалаест, ки ба сокинони пойтахт вобаста аст. имрӯз шаҳрдорӣ пардохти роҳгироро тавассути кортҳои нақлиётӣ ба роҳ мондааст, ки дар муқоиса бо ҳолати пешин беҳтарин василаи риояи тартибот ва пардохти мусоид ба шумор меравад. хуш омадед. корти тахфифӣ, корти ройгон. хуш омадед. корти донишҷӯ. аз ин нуқтаи назар сатҳи баланди маданияти шаҳрнишинии сокинони пойтахт дар ин бахш ниҳоят муҳим аст, зеро маҳз ҳамовозии сокинон барои татбиқи ҳамаҷонибаи иқдоми мазкур мусоидат мекунад. мехоҳем сатҳи ин маданиятро баррасӣ намоем. фарҳанги истифода аз хизматрасонии воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, автобус ва троллейбусҳо боиси риояи тартиб дар нақлиёт аст. риояи тартиб дар нақлиёт аз маданияти баланди шаҳрнишинӣ ҳар як мусофир гувоҳӣ медиҳад. беҳтарин василаи риояи тартибот дар нақлиёт пардохти роҳгиро тавассути кортҳои электронист.